15 август дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Дарвоз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмонхонаи замонавии Дарвоз Континенталро ифтитоҳ намуданд. иншооти нави хизматрасонӣ дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо иқдоми соҳибкорони ватанӣ бунёд гардидааст. меҳмонхонаи замонавии чорситорадор аз 4 ошхона ва таххона иборат буда, дорои 17 ҳуҷра аз ҷумла як ҳуҷраи президентӣ мебошад. масоҳати умумии иншоот 1200 метри мураббаъро ташкил дода, дар он дигар инфрасохтори зарурӣ аз қабили маркази савдо ва хизматрасонӣ, ошхона, дорухона ва толори варзишию солимгардонӣ барои мизоҷон фароҳам оварда шудааст. бо бунёди ин иншооти хизматрасонии сайёҳӣ 20 нафар сокини ноҳия бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки мо соҳибкоронро пайваста дастгирӣ намуда барои бунёди инфрасохтори сайёҳӣ дар мамлакат як қатор имтиёзҳо муқаррар карданд. бо истифода аз ин имтиёзҳо мо соҳибкорони ватанӣ тасмим гирифтем ки дар маркази ноҳияи Дарвоз як меҳмонхонаи замонавӣ сохта ба истифода диҳем. мақсад аз бунёди чунин як меҳмонхонаи замонавӣ пеш аз ҳама хизматрасонӣ сатҳи баланд ба меҳмонони сайёҳони хориҷӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар ин ноҳияи дурдасти мамлакат мебошад. тамоми таҷҳизот ва лавозимоти меҳмонхона истеҳсоли ватанӣ буда, хизматрасонӣ дар он тибқи талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ ба роҳ монда шудааст. меҳмонхонаи Дарвоз Континентал аз иншооти муосирест ки дар маркази ноҳияи Дарвоз ба хотири ободии як гӯшаи диёр, ҷалби сайёҳон ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ноҳияи Дарвоз айни ҳол 13 меҳмонхонаи замонавӣ, 9 ҳомстей, истироҳатгоҳ, минтақаи шикор, ширкати сайёҳӣ, 26 мавзеи таърихиву фарҳангӣ ва 5 мавзеи сайёҳати экологӣ мавҷуд мебошад. тибқи иттилоъ аз оғози соли равон то ин ҷониб зиёда аз 3000 сайёҳи хориҷӣ ба тамошои ин гӯшаи зебои Тоҷикистон омаданд. тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва саҳми шахсони саховатманди ин ноҳияи зебоманзару дурдасти кӯҳистони Тоҷикистон, Дарвоз ободу зебо ва рушд ёфта дар баробари пешрафти дигар соҳаҳо дар бахши сайёҳӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. рушди инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ дар ноҳия ва боздиди шумораи зиёди сайёҳони хориҷӣ бозгӯи он аст ки сайёҳӣ дар ин мавзеъ соҳаи ояндадор аст. бо дар назардошти мавқеи ҷуғрофӣ, табиати нотакрор, ёдгориҳои қадимаи таърихиву фарҳангӣ, сайёҳии кӯҳнавардӣ, сайру сайёҳат, этнография ва сайёҳии экологӣ дар ноҳияи Дарвоз хеле рушд кардааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ бо шароити меҳмонхонаи муосир ба иқдоми соҳибкорони ватанӣ баҳои баланд доданд.